Суммат ҳар рӯз $10, $12 хеле Слушай, наверное, 5 2 тарозу 2. баъд ҳаваям ака $100 рӯз як рӯза $5 $6 метията як ҳафта бизан ҳамун $100 ихта снимат кун бо чанд фоизи дига да дурун дорӣ ҳавояра метавонӣ ки суми хита бигиру дига ваёша оборот додан гир Ничего проблем нет. я ҳафта да мебурои суми хита Ай, теперь я побегим еще. я гон каскада мекора? я шиносам гириф реальни $300 монда $600 гирифт так, чхели када. перевод мекунад дар як бижин сайчи бижир мегачми гач перевод мекунад баъд душанбе ситижда снимат мекунад бо промой душанбе сити ҳам мешавад Душанбе ситём мешавад? не любой карта фарқ надорад бачаҳо бубинед боронияй кутем як суҳбат кунем ба шумо чӣ хеле савол чақчақ мекунем боронида ура бо шумо эфири мо барои шумо суҳбат кунем касе ҷилон видеоша бинависа ҷавоб мегардонем як эфирти мақсад саволое ҳастанд ки ма мисол ма дар сайт нестам ё ягон саволе ки шумо метавонед ҷавобуша дер мегирем барои ҳавай ҳамуро метавонем ки мисол сари вақта ҳамҷа саволоти мана ҳам бекор фака мондагим бекорум бо шумо то як кор шидана ягон клиент омадана қатитон чахчах кунам суҳбат кунам ба саволтон гуфти гапҳо ҷавоб гардонам бачаҳо турои муҳитқапиам дорем касе жиланка дошта боша нашуд муҳитқапӣ метавонам мисол муроҷиат кунам ода чиза дорам инаи дора не ки то што склад мепурсе склад вале ака хушед боло рафт ки ҷой рафт пластмассияне ки нависем бачаҳо нависем мо ҳар як саволои шуморо интизор мешем ба саволтон ҷавоб мегардем фақат бинависем ки то што ҳамун мисол бинам ки чӣ саволае чӣ ойди чӣ мекунӣ бачаҳо дар рӯзи ҳами яхе программаҳо биромадагиай ай ҳичи сум кор мекунӣ ака аслидин чо кади ана яхе программаҳо ҳастае ки ай ҳичи сум кор мекунӣ мисол ҳавоиро метавонӣ вале программае ҳастае ки мисол дар телефона добавич мекунӣ агар ана як шиноси ма сум мондагиай $10,000 сомон монд ҳар рӯз медони чанд $15 $11 кор кардеста представед кун вақте ки сумта монди муддати 10 рӯз 20 рӯз 10 рӯз течени 10 рӯз ҳамун сумта биромарди сниматаш кун сумта сниматаш кун ана суми хита ки гирифтӣ ва уҷа бо фоиз ҷамъ меша ҳамун фоизта оборот доданги мисол ҳамун оборот ки доди уже ҳамун сумта ки гирифти дига уже дили пир карди сӯхтия мисол бало ба пасаш дига уже айқафои вай намешӣ неги муҳим ҳамияе ки мисол бачаҳо чанд кас гирифт ма шоҳидам ана сум получат кардам
از زور خیلی برای هم پیشنیده زور ایده بعد همون در بخوای مثال کار کردن مثال آدم های هسته که به کارن میتونی چی کنی در این مثال در یوتیوب هم هسته که как مثال из нуля получить مثال деньги как مثال доход هم خیلی вопрос نیست تماشا کنید تماشا کردیم میفهمونه که چی как получить как зарабатывать из нуля никаких مثال расход набегем خیلی запросо نتین бабай мебруяда ба хай мега унҷа кадомеш ки мисол фейк бошад то бепулша якум вибр кун бепул ки вибр кади уже килои сухтан нест айда бо суммони баъд бисӯзӣ то ягон доказатне ки як аз нагирифта бошад ҳам хелиша мисол чӣ накунем мобайнтаро даст нишон додан газрат меёбӣ бурад хуб бародарҷоно ҳамахе коро оле ман ҳамидам бо видео мекунем ки кор кардестай ҳамаам дар шумо мефаҳмон самарас чанд 4 5 6 дона пачка дона 4 5 6 так ина размер чанда өзүм окшойм так медони размери чанд ина қариб 8 кайда бигем намеша акай фарух рамази самарези 4 5 6 кунам пеша мара кунем дона дуна короче дуна азам 500 соатдан бераса эфир сардудагим чақ акай карим салом алейкум азам эфир ина 8 минут чи бистар гаич чақ мекуним минут мерава минутот метофи эфирот алло ҷо Hola, te quiero yo, mano. Ya te lo sé, pero no, ahora me ahí está. Yo ya te habrá yo ¿ah? Ya te yo ya me о алиш нашо ها Vamos a ver. بعد давҷа чима нашид чима мега намешад عاوز زاد بروما انا مش ساخذ شيء. резбаш фарқ мекунад значит хай бинам мида куя бурченки бами ина бародарои ҷон дӯстони азиз азам музик part of the музика жалбай простоям надорам бешхи ҳамихе як задмаш не эрони сурудай ҳамаш пато жалба дор надор ё монетизация дора барои жалбаш нест чи ё кор мекунад дамо соҳибшам мерава сум ки медона вай уже монетизация вай кор кардиста сум сурудай вай мумкин вай дам ютуб таксим мекунад хуб бародарҷоно 9 минут чилина бачаҳо савол тен оиди ремонте ки мисол шумо наметонен фаҳмида ё намефаҳмен ё мехоҳем фаҳмидан мисол ҳаминҷа бинависен комментария гирёнай навистан гире ки ман ҷавоб гардодам да брат мисол эфир кардам ки як хелат менависен нестум ё ответ дер мегардонам барои бинависен ҳамун то хатоно ҳам нестем хай ба ҳам чени мефаҳмидаги мефаҳмонам ина як блогер дига омад инам канал доранд канала хизмат шудай я диказ буромада Hiç kanaysan. ҳеҷ канеса шамол бори қоққа бинависе бачако асаки медураям нишона буд видеои
Yok, temiz olmalı. İnşallah. Sevmiyor. Yine bak, yine ismine bakıyor. Kalite. Hı? Yine yakak bir şey bak. Tavuk kovdu, bir çeşit oldu. Usta çok o kolaşım mı? Ne mi? Şiş ne mi? Ne kola buna ne düştü? Vay sayı raftin. Hı? Ay sayı raftin, satsı raftin. Ne de raftı? Yok. Nigo Arabada khone اومدیم. arabaya o uzun kadın arabaya kondu. Saat 11 Raftım kona pişirdim kalk. Olmadım dayısı. saat 11 şey. Yozda şey durumda. Dayısı. Khone çok sonra. Bir şey sol tekrar patladı bunu tabii ya. Benim de öyle. Sen yine makarna bizden kimdir? Bizim makarna. Peki ne olacak neymiş? Ya posta var ya. Ha işte. Ne sakarım arasında. Ya işte. Ya oğlum ya kaç tane yapacak. Ne yapıyor? Da Ramazan ama bizden program etmiyor. Bilmiyorum. Ne bilsin. Bak. Çıkalım. Ne amca? Boy kaç çıkalım. Bak bana. Sakin ol kılamet. Sokağa gittik. Ne yerim kendime yok tamam yerim. Bayağı grafik hadi yerim rahmet lütfen. Valla şu an kim ister? Yok tek yerim. Ha? Tamam tamam. Soruyorum. Hiç koyun. Magam besle kankam. Ne bakacağım? Mesela bir ay bakıyor. من یه در خالی مای مرا تاق کنه از بودم ما باشه یا هیچ کنه مثلا کنم چه مثلا مرا تمام من بگذار بگذار مرا نام دیگه باشه من رفتم تاق کنم ما باشه چون مرا یه فیلو زنده چی نمیدونم بیاستم بیرون توجی کنم من توجی کنم چی Sezda. Я поезд зарядил. Уже сездам не Я Tek har olsun inşallah. Kızını tam kulak. Pozitif yapmıştım. А что вообще мазат у нас эфирда? Мазат у нас на меня сильно. Сыртный у нас шоу эфирами бини. Да дрож джангай. А ему худо грифтаге еще. На лайкай на. Tamam o ya joker ray khoda kitam şey. Хай ма шарта хидманшон тим тура ина. Ина мох. Mara şuna şuna. Ина мох бесто. Тужни адидина. Ина хай ина мох. Чкок не видам. Ма, хай ма. Мане як ма. Mara dedi. Menga karar. Çok çok boş bir şey ne var diyorsun. Bana kadar koşun. Biram xarid ne yapın tasavvur. Марамад бачаҳо саволотонда ман эфир ба ҳамун хотир сар додум ки як касам дуроя савол тия ҷавоб гардонам ана назай як роҳи дига ёфтагӣ ба наздикии бародаро пешкаштон мекунам чихи ай ҳеҷ чиз сум кор кардам бачаҳо кор кардиян реални кор омада Assalomu alaykum. алайкум салом ака Ayakta falas hay bu söz mekine. кифао Guşkine bafikram hay karıcı gürün meşavayı ne ki o garna mekine ne dedim. акаҷо вақте лампочка даргира Oğlam çıkar. нигоҳ кар ҳамаи ҷош созай вай тифала беғарзи тен мисол ток омадеста тен бояд гарм кунаку барои лампочка даргиртеса ана тен ки сухтагия глазок дар мегира ова гарм намегира мақсад муборак шава я тифали дига харед Ya girifte buldum ya haftan açtım. ка михилат аҷон Tamam. ана о ваяд партоен ака ана як тифали нав харед вай ҳамин хелай тифалое ки ҳастанд ки
там که تنوش رو میسوزه اینم جه من شیشگی دارم تنوش سوختگی سر پراموی کنه میشه هم برای تورات کنی مقصد وای دست نمیشه نه تو او میگیریش نه که مثل گرم پارو نمیشه و پراموی هم که نمیشه تنش سوختگی تنوش سوختگی او کن همون ککوره الو او مالیک هیچی نه من peşine durdum konum. Alo. Ne öyle megun peşine durum mu? Onu var mı? Malum. Muhammed çok adetsen. Xobu. Xobi. Malum. Kona zanga. Gızaşta kartada. Gızaşta bu çay. Dori yagon pasport damay. Tam sun. Oğul met onca girdim gazete say. Çim ekmiş. Paga metmiş guftum. Alo. Ha? Okuma dozi çizdim. Yotu bay ders metoni brumada. Metoni va brumada. Oh. Mali. Mali خوب زناد. من میام زنگت میزنم. خب من دبوچی خب دوستان عزیز بینندگان گفتگو محترم بچه سوالاتتون رو جواب بنویسید من جواب بیشتر دارم که چی سوال میتین بنویسید بچه نم افیر سودیم بخاطر شما که یک جواب گردونیم من ضرور تماشا نکنید سوال چه میگوشم نم در راجونس کلاس اجیغ یک ویدیو رام یک پادلیت شوا کلاس اجیغ استای نمی بیتوای تکنیکا ریمونت یمی محصولات روزگار خونه دای با ما در این کانال یاد گیرین کلاس اجیغ برای به خاطر کامباغالو Ай, саволот нем як аз другадай тамошо наметна. Лайк намеза. На се бачо мемунени то наки момсо. Чи мақсадо. Ина тестра бафамонум то. Як тестра бафамонум ки чи чи мешайна би тестра дестен. Ана нигокнем. О джо. Ёфи те. Ки саму беу. Беу. Ан кор учава браджу. Ба чиқ мекна. Настройка чиқ. Ё усто дори? Не, ҳастай ку то метиҷаша чиқ мекунам тена. Ҳам чиқ куна 80 градус замонаш ки 80 градус ки гарм ки кад хича мекиша. Чиқ набояд? О, вай бояд бикиша хича. Ина, я хело савол метиан, ма чира намефаҳмам. Света намефаҳмам. Ҳама вақт просто надписора нигоҳ накунед. Ина дидем плюсай. Ина озмесу ма чӣ кунам? Так, ина дидем плюс, ина инҷа плюсай. Инҷа минус. Мисол, линияи фаза. Ина фаза ҳай ки пара мисол 0. Анаки нигоҳ кунед. Фарқияташ чие? Вақте ки света монданӣ бошем. Инҷа ина стрелкача, инам ручкачара дидем? Инҷа стрелкача, инами стрелкачаро миёрӣ. Ина мисол 250. 250. Мисол 250 волт мемонӣ. Ана ту метавонӣ ба даиҷа мисол прамои светам бисанҷӣ.
чанқа. Анае хело хатобӣ мекунанд, мегӯянд ами сирх асосан светай. Пилус, ина пилус. Инҷа пилусак кардагия ки хитона медонад ки пилус минус, я хело мегӯяд пилусаш кадом боша, пилус ток дора. Анае баробар инҷа мисол ҳамин. Ҳамида мебинем стрелка 250, мисол то 250 волт напряжение. Ина X10 кардагия тестер. X10, яъне мисол плита, духовка, радиатор, мечта, утюг, камхари чизое ки тенои термекс мисол ҳами чизора мо бо воситаи X10 месанҷем. Анаи боз ҷадура чуба мисол X1 кенеу X10 мисол иш типа ранги замика нишон метиҳам, метавонӣ хато кунӣ. Ина дидед? То охира меравад ина, то охира. Вақте ки ягон чира санҷиде мисол ям тени мечтара онаму нишон додум. Вақте ки санҷиде то охира мезана. Ана то охира. Ҳеҷ нест фикр. Ина мисол. Ина ма дачимонум тенаоз месанҷем нигоҳ кунем. Ина ҳатман пешачитон шот кунем. Якдигарида пайваст набошад. Ина мисол, ина тен. Ина дӯсти мо мехапа, бояд нигоҳ кунед шумо. Ина ма да ҳамин чиш мемонам. Чӣ қабадаид вай. Охи вай наметова бача куда. Ина нигоҳ кунед. Ина агар ина диден. Ина то охира зад. А бояд вақте замикани ҳам дошта боша, то охира ки бизана, ба уже шумо ҳам наметавонед фаҳмида. Ана ки нигоҳ кунед. Бояд ним положение бояд баравад. Нигоҳ кунед. Ҳавая бо месанҷед. Нигоҳ кунед, ҳамин ним меравад. Ина диден? Ина то нима рафт. Ина 18 месанҷем, то нима. Ана нигоҳ кунед, положение гуфтагие ки ина. Дидед? Мисол ман инами X10 да мемонам. Соҳиби ҳам плита мебиёя, мега соҳиби плита мега ки ма плитама дар свет мезанам, учочик мепартоя, яъне светои хона мемира. Сабабиш чие? Тенаму амбаларан хеле сим дорад, се сима хеле ҷудо-ҷудоан. Вақте ки якдигараш дар раса айдаран месӯзад, уже ҳаму учочикат мепартоя. Айби тен мисол метавона переключателам метавона шида. Ай бинем савол че охи бо мо ҷавоб дарода метавонем. Ана баъд вақте ки ҳам хеле шид баробар уже ҷош да определит мекунӣ, мефаҳмӣ ки ҳамин мисол тен замикани дора, агар бисанҷиш уже меёвиш ҳамин ранги нишондодагӣ ман хеле проверка кардаам мегирем. Вобшам вақа гапа ягон пинди ҳам нестай. Бо чизе ки нафаҳмед видео када коротки 1 минута 2 минута видео мекунам, мепартонтон тамом. Ягон бо атёркоҳое ҳастае ки мисол гирён мешавад, ҳастае ки полный рӯшанӣ мешавад, ҳастае ки мисол рӯшаниш камтар. Метавонем хеле кором чӣ кунем. Ами акай булай то ном як программа гуфтам дорам ко беиш кор мекунам. Не ҳавая гуфтам пад ваҷи фариста. Мегад уже зад суна тами чанд сум додаша. Бегуна шудем. Ина 24 минута. Ҳамин шуам кунем. Ози 5 чизм дор. 5 центай. Патишку богеш, чавя табия. Чашу соат. Соат 1:06 базам. Холмуродов. бачаҳо мисол замикания тарша ёдгирения нишон додам ва эфира сахнанӣ мекунем, баъд бидурӯен бо бинен
чиқи мисол ҳамо тестера тена замикания ки мисол учочикад мепартоя светои хона вақти плитара куличат мекунӣ ҳамидро бо мисол ай 20 минут то 25 минута ина мисол фаҳмондум ки чиқи кадоми ҳолада битонӣ бифаҳмӣ ана замикани шуда видеоро бин ёд мегирӣ аматенҷ чисо یعنی درنکی داره اصلا تو خانه میفروشنه не оз мефурӯшам ина мешавад барам سه دیشا پیدیشا میگه اوه ای همین مایده هاشو نداره تو майдашад اینه قدر باشه اینه قدرم اینه قدرم ина меояд отдельно ира си фурӯхтесам хед 20 сомонум дебигиша барава бошичава باز نمیم و تیم گیری میبینم نه دستر اگه تو وقشه تو خود نمیگیره ихтая اوه همونی خودم هم دستور بودم دستور سوز آیا؟ این چیزی برمم аммо даранаша اوه ҳам ба ҳазор бикорта биё дар хизматем مال бачо саволтен нависем эфир ба хотири шумо ҳам класса биҷиқен лайка ҷиқен ки ман маълумоте ки донистам як камбағал дигам ёбира як касе муиқабӣ дар залда чизои муиқабиам дорем поплавок ана крючок мисол катушкаву леска песка ҳамаш мехери мисол крючокое ки цветошон зарда на занг мезанад на қат мешаванд вақти муиқабидӣ хоб бародарҷон класс аҷи хуш омадем класс аҷи хиданги алайкум салом ака не 18 боло дорум 1.8 экран اینو چی های میتره که چی اینو این رولون акаҷон 100 сомон این چند همین؟ این ячейкаш акаҷон оз размершон инҷа мегум ки чанда ин давонимаи 25 яъне размери 25 مایداش من دوره 18 ака не бо метраки дорем агар хоҳед بخواه متره که 18 خوب не ам майда уқа малёка чо мекунӣ نه 18 است سرد نه 18 میزنم не ин хелайда ҳамин моҳӣ ва жаба дора ҳам ажда медуре ҳам 22 дорум 20 дорум ҳам экрани 20 ам соза акали бой размер چند اکرم میگی؟ агар экран 15 сма дорум 20 сма дорум як қабата духаваташ 20 сомон акаҷон اینو چندی شد؟ кадом акаҷон и 6 сомон строительный леска چند اکره؟ номаълум акаҷон 100 метр мегам не ки намеброя аниқ 100 6 سنت ме о бале ин акаҷон 4 сомон бақият раҳмат барои классат раҳмат барои дастгириётон бинависен саволотона иншоалло ҷавоб мегардонам ба наздики гуфтум ку як программаи нишон метиҳем ки ай ҳавосон кор мекунӣ ай просто ай ҳичи ай чанд вариантша ҳамун вариантошо як ташниятша мефаҳмонамтон кадомаш варианти بالون عربا نداره камтар болотарак ака ана бачо ҳамун вариантам ёд гирифт شکر چند سوه؟ آیه бачо яҳуде ай бародарои ҷон бинависем ки бачаҳо савол ним соат эфир сардагем 5-6 касет медроем бинависем ҳам саволое ки дорем бинависем ҷавоб медадем дар ин дунё
бачаҳо ҳамин кӯшиш мекунам ки ма ана видеои хуб партом просто ман дар калам чанд намуд фикру ҳай мақсад намедонам чӣ хеле видео кунамтон шумо савол тиен ки мисол мо мехоҳем ки ҳамин хеле чиза бифаҳмоем ҳамун хай айрӯи ҳамин видео да мақсад ки як чизе ки ман мисол қиндам на ғалта ёфтанд як хелот мисол мошин мегӯ як хеле чизо ҳамин чизое ки битаваи техника боша ҳамин чизои барқӣ савол тиен ман ҳавоядам ҷавоб мегӯям ба осонӣ нишонтон бетиҳам ки кадомаш хубай кадомаш не чӣ хеле истифода бурдан дар ҳамин ҳолатҳоро ҳамин чизоро метонем мисол дар шумо фаҳмонам просто савол ай шумо савол ки ман ҷавоб гарондаам мегирам нам хеле дӯстони азиз 32 минут шикунса бародарои ҷон бародарои қам берун бироем гапай тишина Johnny Shireen бачаҳо шомаде бачаҳо шомаде савол бетен ҷавоб гардонам чӣ хеле ки ай видео хела чиза ёд гирифтем ана зинда бошем барои тамошотон барои видеое ки мисол чӣ мекунем ана савол сен бачо бинависем ман ҳатман ҷавоб мегарам хай нависта чокади ака так шомади бахтоварҷон шукронаи худо соз раҳмат азатов бахтовар шомади бахтоварҷон шомади дӯсти азиз бинавис бачо ягон мнение ягон мақсаду ягон чизо метавонӣ бинависӣ ман саволтонда ҷавоб мегардонам бахтоварҷон соз бозори куҷода ҷа бозори душанбе автовокзалайко ҳамин точка ҳамиҷа дай точкамон ҳамиҷа дай ҳамиҷа питачок магазин зинда бош як класс анаҷи қиди бахтоварҷон як лайк аҷиқ ки бо лайк бо як аз дига намерам бувайшам мебинам бо хубай я меброи як класс анаҷи ки бо медрои бо чахча зинда бош бахтоварҷон зинда бош дӯстон зинда бош раҳмат о зинда бош раҳмат дидам просто як классики шумо меҷиқен ака видеои ма чӣ хеле устогиай як камбағал дигаам мисол мехоҳам чиша ёд гира неки намедонад чӣ кор кунад ки ҷо бинав барои вақте ки класса меҷиқӣ
ҳар хел видеоро мондан накунед класс лайк мондан барои мо устогия чиста мисол ба ҳазур мо мардума ёд метиём ягон ҷои чишам нест. Так савоб қати ҷоруб чанд сум аст? Савоб қати ҷорубш ҳозир инам мепурсам ҳамрам накахшед савоб қати ҷоруб чанд сум аст? д намуд буда 40 сума қати 60 сума д намуд 40 сум 60 сум ина диди мо ҳамирам ҷавоб ёфтем. савоб қати ҷоруб бош диди беҳтарин зинда бош ҳа бача спанк фақаре мирғиам суяра мекишам баротиде ай бо чӣ гуфтанги хеле дар ки ҷои чихе мара ёфти гуфти гапҳои ҳамин сар а ютуб ёфти ё чихелӣ кун як шуд ман мехонам бачо хай магистан гирем мо намоз мехонам бо ҷавоб мегардам. سلام علیکم. علیکم سلام. خوبی هستم؟ شده یک همون خالی میشه؟ چی؟ نه خوبه خالی مایداش برای پیزا تو نه اینه بو ایورا همش یگانم یا бо инҷа як сомона оригинал дорум ва 50 дирам ду сифат айда ҳастай бақувват ҳастай беқувват качи инемо оригиналош айко ҳа охи ҳамаш яган дар бо ҷо медонӣ на бале 5 та ке ина ду ман инҷа апакечаге ки бо умаруфа па надорӣ خوبه ирафа кресла айва ёфту همون رحمت ам хали як ташкил кор намекунад мега хаям бишава гуфтим агар бишава меояд бачаст бирӯши канцелярски нӯшта тила набарем акак шуҷон сай чикӣ набистан гирем ки мо намоза хонем آزمیون الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
بچه بیا برای خونه تا ستال را بیا یه ستال میگم برای پیستن نه
Kamçı çarpmışsın. Kamçı çarpmışsın. Ansatma. Kamçı. Oo, ansatma. Turtan ağzını sana bekliyor. Ne giriş şaka? Bak çıktı da babam kilo da. Oo, kilo yay olsun. Kuja gast mehtari, on ste želani doru. Ai, salsa jumping in blue. Wow! Oh, que da?
Hava iftesam cam ekranı meram. Doğru artık bir tava girişte ya taşlama veriyor ki otağa doğru. Ne olmadı? Şahane khali budum bana ver aftıysa. Vagay ne veriyor? Oh. Ha, İmruz Arap değil bu. Bu bozuk yok. Bak bu fark Abi aynı kız açtı bu şu an. Tamam. Çocuk yapıyor. Ne biliyor? Ya aynı kız açtı bu çocuk. Bu peş saati. Tam onu yapıyor. Laço khay. Efiya قد میکنیم 1 ساعت میشه ما بچه فقط لایک اجیخی لایک زنده باشی باشی اکر هوزی نمیدونم دیگه او اکر خیرلو داشته لابای اوه تمام یافتم sonun ek saat batarya Tabii gap havayda bataryazani de yok. Yine dudçkay tayyor bakıyor. Moy kapak hası moy kapak da moy kapı da zağ oluşa metonaki bağım vuracağlar bay. Cam beklerim konda veram. Akı hiç kanez boroni da. Ne moy kapak olacağım ki moy kapak olacağım ki böyle. Parça bu işe nakşudu. Bismillahirrahmanirrahim. Ne khona. چی؟ استول آخر بعد همین دبته شکر شده ویرامو با سر با خیلی تیاری با پگه تیاری با پگه گفتی کار گفتی اونا پرای بزرگ همه چی کنه بزرگ کن
Akay Faruk! Nesta? Gel birazdan işte. شما در نصف کنن ام خیلی لازمه کانت مزاج کانت Ortadan ne? Havaydan ayvay has. Gel panco dinamiği ay. İftan gidelim. ne şunu raptı Ha? şunu bak Tamam. tamam ya dolar mı yok mu sana bunu O Zeynep alışmak ne? kaka gama kaka Bismillahirrahmanirrahim. Pirifending نداره دکن damat kalmak lazım Obod boş. Meydani ki jura, bra. Последний ряд айко хамфурушо. Хамҷа специально ам хеле ҷо астай. О, он амҷа мекӯй. Май. имрӯза кум тамом. Эфирам қатъ кунем 1 соат шид. Ки ягон так савол надоде ба шумо. Ассалому алайкум. Хубака. şunu da simlamış o ya Сими чи ака? simi ki ne ya o şey bandı niye maksat ne tarih Резервный сим. Я кай фару у нашему. ya tabii Так, хай достони азиз.